аввалу ҳамаи мардуми раштонзаминро ба наврӯзи байналмилалӣ табрик мегӯям ва чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, имрӯз беҳад дар як сатҳи олӣ баргузор гардид ва ман дар ин ҷо муваффақ шудам ва сазовори шоҳҷоиза гаштам. Сабаби ҳамаи ин муваффақият ин беш аз ҳама меҳнати зиёд, касе ки меҳнат зиёд кард, ҳамон қадам муваффақ мешавад. Дастгирии мухлисҳо беҳад хуб буд ва ҳамаи онҳоро ба Наврӯз табрик мекунам ва аз ҳамаи онҳо миннатдорам. Ин гӯштин аз дигар гӯштинҳо хеле фарқ калон дошт, ки ман бори аввал аз ҳама гаронтарин шоҳҷоиза бори аввал аст, ки барои ман насиб гашт ва сипоси худамро ба ҳама ташкилкунандагони ҳамин мусобиқа мерасонам, ки дар ин фазо ин хел мусобиқаҳо баргузор гарданд ва мо миннатдорем аз онҳо. Саломат бошед, муваффақият. ҳамеша ҳиммати соҳибкорони мо баланд ва умрашон дароз.